охир дар мавриди маҷбурӣ шудани сиёҳкунии шишаҳои тамоми воситаҳои нақлиёти шахсӣ соҳибони мошинҳоро нигарон кардааст. овозаҳо бар инанд ки маблағи сиёҳкунии шишаҳо аз 4000 сомонии муқарраршуда ба 800 сомонӣ расонида шуда, ҳамаи воситаҳои нақлиёти шахсӣ бояд шишаи сиёҳ дошта бошанд. ин овозаҳо миёни соҳибони воситаҳои нақлиёт сару садоҳоро ба бор оварда, баъзеҳо бар ин ақиданд ки набояд шишаҳои мошинҳо сиёҳ бошанд, зеро ронандаи чунин воситаи нақлиёт душворӣ пеш меорад. ба қавли онҳо бо шишаҳои сиёҳ ронанда дар гардиши роҳҳо махсусан шабона хатарнок аст, зеро бо ойнаҳои паҳлӯ дидани канор ва қафои мошин душвор мешавад. илова бар ин аст ки ба қавли сокинон аксари қоидавайронкунӣ, беназмӣ, дуздии кӯдакону духтарони ҷавон ва ҷиноятҳои вазнин бо чунин мошинҳо амалӣ карда мешаванд. ба андешаи онҳо бояд аз зиёд шудани мошинҳои сиёҳшиша ҷилавгирӣ кард. агар мақсад ворид кардани маблағи бештар ба буҷаи мамлакат бошад, бояд нархи сиёҳ кардани шишаҳои мошинҳоро баланд бардошт. дар ҳамин ҳол сухангӯи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон Умарҷони Эмомалӣ дар суҳбат ба маркази тадқиқоти журналистии Тоҷикистон гуфтааст, дар мавриди арзону маҷбурии сиёҳ кардани шишаи нақлиёт рад кард ва гуфт ин овозаҳо дурӯғе беш нестанд. дар ин бора ягон фармон, қарор, ҳатто пешниҳод ҳам нест. чунин овозаҳо ягон асоси воқеӣ надоранд, гуфт Умарҷони Эмомалӣ, сухангӯи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон. зимнан овозаҳое ҳам вуҷуд доранд ки гӯё маблағ аз мошинҳои сиёҳшиша ҷамъоваришуда барои сохтмони роғун сарф хоҳад шуд. волидони баъзе аз ҷавонони тоҷик ки ба сафи гурӯҳҳои ифротӣ пайвастанд